кунед. Садсола шавед. Ман рости гап, раис, пеш омаданам ҳамин як илҳом омад. Ман дар ҳама ҷо ҳамин тамошо мекунам, шуморо мебинам. Дар бораи Пешвои миллат як шеър навиштам, яке хай гуфтанд, ки мумкин вақт нашавад, намехониш. Хай, баъд киса монд, бишистам. Хонам ҷода, гӯш кунед. Ман рости гап дар бораи ҷаноби олӣ ягон 70 шеър зиёдтар навиштагӣ дорам. Акун ман рости гап як камакак ҳамин маблағ имконият бития, иншолло бурда. Ҳозир хон ку, ма бинем, баъд маблағ шавал мекунем. Шоҳи мо қаҳрамон аст, чун Рустами достон аст, хотами тои замон барои тоҷикон аст. Оқил чун Бобоҷон аст, одил чун Нушервон аст, дар кори шоҳигарӣ ҳамчун Сомониён аст. Ҳаҷкардаи Каъба аст, ҳоҷии зебанда аст, сарвари назаркарда дар фикри оянда аст. Чун Андалеб гӯё аст, ду даст бар дуо аст, илтиҷоаш аз Худо осудагии мо аст. Шоҳсутуни давлат аст, бо ватан ҳам қисмат аст, ватан ҷо дар дили ӯ, ӯ дар дили миллат аст. Тухми ваҳдат кишта аст, калиди сулҳ сӯхта аст, тақдири миллат чӯ фарзанд гирифтааст.